Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам, аз ҳаматон миннатдорум. Баъд ҳар рӯза подписчикое ки дар канали ман меҳмон шудестен, ҳаматон хушомаден. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунед. Иҷада камтарак барои моҳи шарифи Рамазон харид кардаги моз нишон метимтуна. Посуда гирифтам, декор, вани штативам вайрон шудаги буд, мақсуҷон шикастаги буд, якта дига навша гирифтам. Ине хали шамона гирифтам. Ма якта заказ кардам, наки якта дига дарунашта падарка монден равон кардем. Баъд 8 дуна шамчакои батарейка катяйку инаше. Ам хали гирифтам. Чи шамои сохта мешава, хай шамои настоящий ам дарунаш дамони хали тез безеб мешава. Барои ҳамин сохташа гирифтам. тайёрӣ ба моҳи шарифи Рамазон чӣ хел зурае. Насиб бошад дар видеои дигари тарзи ороиш додани хоная нишон метиҳам, декор мекунам хоная нишон метиҳам. Баини хали тарелка гирифтам. Ин якум заказ кардам 6 дуна, як дуна шикастагӣ омадак, возврат оформид кардам ки нагирифтан обратно. Хай ба мондумша. Бо якта дига заказ кардам, гуфтам хай 12 дуна шава, якта шикастагӣ 11 шуд. И тарелкача ду размер заказ кардагиам. Ози и дуюм пачкаша, и ҳардуш як размерай. Оз дигаришам нишон метиҳам. Якта чойник гирифтам, чойник, тарелка, дунаму тарелка, баъд пиёла, ҳамаш а як магазин комплектай. Неки хе тоқа мефурӯшанд, тарелкаша отдельно, чойникша отдельно, ҳамаша ҷамъ карда худам комплект кардам. Байни вазача ки ози нишон додам, вайда мешава ки финики ё ин ки қанд, мевагӣ фарқ надорад, чизе ки монен мешава. Насиб боша ҳоли Рамазон дасоз мекунам, рӯи дастархонда ба нишон метиҳам. Хай байнами пиёла гирифтам, тарелка гуфтам ку байни дутай дига тарелкаи калон гирифтам барои ошкашӣ. 99 та номи Аллоҳа навистагиай, гирдушта сура навистагиай, оятал курсӣ. Нам хали анамин буд хариди имрӯзаи ман. Оли бояд ду чиз дига заказ кардагиам ва ёш хай ами якум дуюм рӯзои Рамазонда мебиёя. дӯстони азизи ман, апаҷонои хоҳарҷонои ман, иҷадаи ширкати Атомия барои шумо тавсия додестам. Кадомитон кор кардани бошен ё ин ки ягон маҳсулоти ҳами фирмаи харидорӣ кардани бошен, инами номеро да нависен. хоҳарҷон ҳамаша мефаҳмонатона. Кор кардани бошен, кор мекунен. Накунен агар метунен то қайм маҳсулотша харидорӣ кунен, доставка мекуна мегирен. Бисёри аями занҳои тоҷики худмон кор карда ойликои калон гирифтаен. дӯстони азиз, шумона ҳам метунен. Дар ширкати Атоми дору, витамин, косметика тамоми чӣ фурӯхта мешава. хоҳишмандом марҳамат. Амин номеро да нависен. Ассалому алейкум дӯстони азиз, ман шуморо бар ширкати Атоми Карес компания ба кор даъват мекунам. Духтаракор кор хеле осон ай. Мо ай хонуна бромада дар дри хона кора идома медиҳем. Дасти рост аст, чабиятай одам регистратсия мекунем 250 сомон да ягончи харидорӣ карда. Ва ҳамин кори мо осон меша. Духтаракор хариду фурӯши ҳар моҳа надорем. духтарако бинен ки мо дар як моҳ 6 бор маош мегирем ҳару сешанбе ва ду бор дига премия. Бинен ки соҳиби анин гуна автомобилҳои беҳтарини дилхоҳи худ мешавем. Дар Тоҷикистон ки шуда шавӣ, Атоми нақша гирифта шудааст. духтарако барои ин командаро калон кардан лозим аст. командаи шумо чӣ қадar калон шава, ҳамқадар маошҳои шумо болотар рафтан мегирад. духтарако аз ҷумла Раиса Пихаева наставники Абетида барои кӯдакҳо пирашки тайёр кардем. Хамирушда 1 литр шир, 1 қошуқ намак, 1 пачкача дрож, 1 қошуқча мешава 10 грамма. Тамом орд дар курай. Хамираи хеле сахти бад намешуроем, мулоимак шава. Шира камтарак гармак мекунем. Агар шири хунук да дрожа андозен, бад хамир намераса. Барои ҳамин шира гармак карда, бад хамирмо намешурем. Якта влог пеш гуфтам дар комментария нависен кани ай кадом давлато видеои ма тамошо мекунен. Машаллаҳ, и тоҷикои худмон чӣ қадар пешрафта шудагианд, дар тамоми давлато ҳастанд. Бовар кунен ҳам қадар хушҳолӣ шудам ки худоҷон ҳаматунам хел доранда куна.
зиндагии нағзтиятуна худоҷон соҳиби ҳамаи чикнатуна. ба якта апаҷон да комментария навистанд ки ман да Англия зиндагӣ мекунам, омадагиам кор кардестам, не ким кӯдакаком да Тоҷикистонанд, да пешам нестанд. Апаҷони ман худоҷон тезтарак ба дидори фарзандотон расонатуна. Да ҳақтон дуо мекунам апаҷони ман. Медонам беҳад зиқен вақте ки фарзанд да пеши оча набоша. Ин барои модар, барои фарзандам беҳад сахтай, қинай. дур ай модар калон шудан, дур ай фарзанд истодан. Ман шумоя мефаҳмам. То зиндагӣ маҷбур накуна, одам кӯдакоша монда як тарафи дигар рафта кор намекуна. Ман медонам шумоя апаҷони ман мефаҳмамтуна. Худоҷон тезтарак ба дидори фарзандотон расонатуна. инам хелбади хамира шурида шудан, дастархон да печонда мемонем ҳам хеле 1 соат меиста, то хамирмон баланд шудана, то расиданша. Баъд куллача када мепечонем. иҷада боша начинка барои даруни пирашки тайёр кардем. 1 кило картошка гирифтам, тоза када ҷӯшондам. Мулои макштагиай ҳози пюре мекунем. Баъд иҷада морозилка зеленои ҳами ҳар хела алараш реза када мондаи будам, 1 кадаи студагиай ҳавая андохтум, намак, приправа, алараш кадам, инам хеле начинка шуд. То ия тайёр кадана хамирмонам расидак. Ана иҷа баъди 1 соатай хамирмон хуш роҳак расидагиай, баланд шудагиай, куллача карда мемонем. Ҳамаша куллача мекунему, руша мепӯшонем, мемонем ягон 10-15 минут меиста, камтарак дам ки гирифтак, баъд тунук карда мепечонем. Размерша хтон медонен, калону майдаша хтон туғри мекунен. Ман средний кадам, на калон, на майда. хамиракоя куллача карда руша пӯшондум мондум, 10-15 минут истода, камтарак дам гирифт. Баъд инам хел тунук карда начинкаша мондаи мепечонем. ба нами тарз мешавад ки куллача печонем. Чӣ хел ки маҳқулайтуна. Ба нами тарз ҳамаи пирашкиҳои печондам, ҳозир пухта мегирем ако. инам хел да сковородка 1 литр равғана рехтам. Камтарак гарм ки шуд, ма пирашкиҳо мемонам сразу. Агар хели равған ҷӯши бад бошако, баъд пирашкиҳо хомсӯзак мебиёя. ина якум то ҷӯшавии равғана газа баланд мекунам. баъде ки ҷӯшак шуд, паст мекунам. ҳами да алови паст хеле ҷӯшида мепаза. Пирашкиҳо ҳамаи ҷойкош мепазада, охи хомсӯзак намебиёя. инам хел пирашкиҳо тайёр шуд, ҳамаша пухтум гирифтам. Мулои ма ки резона ки ба мазза шудагӣ буд. Зверабой тайёр кардам катиш, кӯдакаком абед кадан.
иҷада боша бо як рӯзи дигарай абетида мастова тайёр кардаги будам хӯроки сабукаки ба мазза. баъд бисёри духтаракҳо савол додаги буданд ки дар болои тухмбирён баъд анами салатотонда чӣ намуд приправае истифода мекунед. инам хеле хоҳарҷоно чанд бор дар навором нишон додагим бо савол мешава ина бо хая бори дига нишон додам. ай пятёрочка мешава гирифта фикс прайс даям ҳастай. хулоса тамоми магазинода ҳастай. айвалбри 3 пачка шоколаду печеньяи диетический заказ кардум батончики меган завтракода ҳами як тайта ай ҳамин мехӯрам барои худум шаваром кӯдакода ҳами торту печеньяю ҳар чарчи тайёр карда додан мегирам. ин хай парҳезияй кадоме ки диетада боша ай ҳамин гирифта хӯрен нағзай. хона меҳмон омадагӣ буд як хешомон баъдам хеле сумана гирифтаи омадай ай бозори фудсити гирифтам гуфт суманаки баҳорӣ маззаш ами ранги суманакҳои тоҷикистон намедонам нахондам танаша ки ай куҷояй ин неким беҳад ба мазза буд кадоми дар тарафҳои фудсити боша гирен суманаки нағз будай. завтракда тухмбирён кардагиём помидори чери сири моцарелла баъд болошда камтараки приправа кардагиём. иҷада корзиначакҳои мақсуҷона уборка кардам дар накоша ҳами я либосша мегирӣ ҳамаш беспорядки мешава 2 рӯз пас 3 рӯз пас ҳами уборка карда меистом. баъд ҳами корзиначакҳоя савол додаги будан ай куҷо гирифтагие гуфта ай детски мир гирифтагиём вақте ки неми скидка мешава аксия мешава 2 купиш 3 в подарок ҳамон вақта гирифтагӣ будам иноманда беҳад арзон ғалтидагиай аҳози боша як донаш 800 рубляй. штатив ма мақсуҷон шикастагӣ буд набошам тарзи уборка кунимам нишон медодам. инуш боша пирогай рости гап дар дурини холодильник сметана сливочное масло ам хеле чизо камкамаки зиёдӣ кардагӣ буд инами ҳамаша алараш карда инам хеле пирог тайёр кардам тарзи тайёр карданша ба нишон надодам. иҷада тверской област рафсуде раҳи беҳад дарозай камтараки навор кардагиём ай ҳар куҷоҳош барои ҳами корои документӣ буд дар тверской област якта замина гирифта мондагием дар материнский капитал прописка ҳами ҳамаи корои документимон ҳама тверской област даяй. баъд инам хали 6 саҳар да хестем раҳакӣ шудем раҳуш хай беҳад дарозай ами даруни москва да 2 соат да пробка мезанӣ баъд ай москва то ҳамо тверской областа 3 соати дига раҳай бо ҳами ай 6 саҳар бромадем соати 6 бегаҳ ба хона даштем да ҳами 2 соата корои документимон адаоҷа буд кадему бо бромадем ҳами 10 соат гӯё ки раҳ дарафтагиай да даруни мошинда инам хел раҳоя видео кардагиём бисёртараш ҷангалай даруни ҷангал кати меравӣ. пеш духтаракҳо бисёр савол медоданд ки пособия мегирем шумо ё ки не ҳама ҷавоб додагӣ будам пеш гуфта будам ки не пособия намегирем ҳозир ма гуфтам ай материнский капитал замин гирифтагие мумкин ки бо ҳам хеле саволо шава ҳами ай давлат тоқа инами материнский капитал гирифтагиём тамом пособия мо намегирем вапше чанд бор заявка кардагӣ будам отказ омадаак ай соли 2017 я 5-6 бор ман хел заявка кардагиём да барои чи пособия гирифтан неким надоданд ма гуфтанд ки дар шумо ҳами тоқа мат капитала метиҳем тамом ами 2017 сол материнский капитал гирифта 2018 да замин гирифтагӣ будем барои учёт прописка инам хеле баъд хам хеле пособия наметиҳанд мона доходи оилатон позволят намекуна гуфтак барои пособия гирифтан инам хел омадем расидем дар тверской област беҳад раҳуш дароз коромон набуд кадем ягон 1 соат вақтомон да МФЦ рафтак баъд бо 1 соати дига дромадем абед кадем соат 1-2 буд ба фикрам абед кадем баъд бромадем раҳакӣ шудем.
اینم خیلی خوردنی زکاز کردیم ابیتکمون کردیم بعد برآمدیم رفتیم دهمیجا نوارا با آخر میرسونم خیر دوستانی عزیزی ما الله نگهبانی همه ما و شما باشه تا نواری آینده ای آخری نوارده همین 1 مینوت 2 مینوت راهوی سیامکا کردگیم یک تا موزیکا میمونم خیلی فورتونه تماشا کنین گوش کردن موزیکای راهوی تماشا کنین شکوه از تو غرور از تو غم دنیا به دور از تو تو شوق تماشایی تو بی پروا و زیبایی دلت دریا شبت روشن به نام توست نام من دیدنی ترین آسمان ای ستاره باران زخمی عشقی وطنم باید صدایت بزنم باید کنار